падар шахсияте ҳаст ки дар хурдсолии ҳамаи мо тамоми ҳастию тавоноиашро ба мо бахшид. мо имрӯз бузург шудем. ин ҳама бузургӣ аз падар аст. шумо худро ягон вақт зур нагиред. лаънат ба он фарзанде ки барои падараш даст мебардорад. намедонад ки шояд ана ҳамон зуру тавоноиву қувват аз падар аст. падар дар сармо кор мекард то ин ки поямон пӯшида бошад, то ин ки либосамон бошад, то ин ки хонаамон гарм бошад. мо имрӯзе ки қадрашро намедонем, баъзан аз фарзандҳо ҳатто ба падар мушт мебардоранд. худованд ризо набошад аз он фарзанде ки барои падараш сухани қабеҳ мегӯяду даст мебардорад. падарро донед.